Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. Айни замон дар ваданасос ноҳияи Исмоили Сомонида қарор дорем. Аз ин тараф калсиевый ваданасос, дар инҷо литсаи Адолат, Садик ва хонаи имрӯзамон дар қафои ҳамин литсаи ҷойгир аст. Раҳаш аз ин тараф. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ҳавлии фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст. аз раҳи калон то хонаи тақрибан 100 метр. Аз ин тараф мо омадем ва дӯстони азиз дар мана ҳамин кӯча ҳамин ҳавлӣ. мана ҳамин дӯстони гиромӣ ҳавлии фурӯши имрӯзаамон мебошад. ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзаамон иборат аз 4 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва алишам мешавад бо 2 та хона. вариантотона метавонед пешниҳод кунед дӯстони азиз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. чӣ хеле ки дидед, ҳавлӣ аз берун зебо мебошад ва даруншам бениҳоят таъмири хуб дорад. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хона таъмири бениҳоят зебо дорад. дар инҷо якум ҳуҷра, ошхона ва дуюм ҳуҷра, сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар он ҷо бошад боз ҳоҷатхонаву ҳамом ва панҷум ҳуҷра. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, ҳавлӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ ҷойгир аст. кӯчаи Ҳазора 56/А. дар ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳуҷҷатошам ҳамаш ҳаст. ва дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳамом ва панҷум ҳуҷра. дар ин ҷо дӯстони гиромӣ ошхона яъне кухни мебошад. кухни гарнитури зебо дорад. ҳавлӣ қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизҳо меистад, баъзе чизҳоам мебаранд. ва дар ин ҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спалли мебошад. омада аз пешӣ мебинед дӯстони азиз. чорум ҳуҷраем ҳуҷраи хоб яъне спалли мебошад. сеюму чорум ҳуҷраи омада аз пешӣ мебинем. мо бошад якбора мегузарем ба ҳоҷатхонаву ҳамом. марҳамат, ҳоҷатхонаву ҳамом мебошад. чӣ хеле ки гуфтем, ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин аст. ва мегузарем ба панҷум ҳуҷра. ва ин охирон яъне панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 4 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. нархи ҳавлӣ $160,000, $1,780,000 сомонӣ боз савдо мешавад ва алиш мешавад бо 2 та хона. вариантотона пешниҳод кунед. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.